Рӯз ба хайр, бародаро. Тарафи чӣ омадам? Фаронса, дар Париж поёнтар, як 100 километр поёнтар омадам. Байни ҳамин деҳқонӣ да, заминҳои деҳқонӣ. Нигоҳ кунед, полни ҳама ҷигориай. Ай тарафи баршам нигоҳ кардам, ахири ҷигориро намебинӣ. Ай тараф уҷе гандума уҷе драв кардиям, маълумай. Дар ин видео чӣ хостум нишон диҳам? Нигоҳ кунед, тарзи обтии ҷигори дар Европа ма бисёр аҳамият ҷора додам. Чиёшони хеле ҷӯяки обравӣ ба дамо ҳастае, ки бобои полни ҷӯяк мекунӣ, культиватсия мекунӣ, чӣ мекунӣ барои об рафтан. Дар инҷо хеле ҷӯяк ман надидам. Дар ин тарафи Аврупо бисёр ҷора аҳамият додам. Немисорам дидам, франсузорам дидам, полякорам дидам. Ана системаи обтиишона нигоҳ кунед. Шланг ба монанди дадури шодам об дорад, ба монанди чия як латта буренда, мақсад об намегзара. Ана салафонам хеле материалка тикадага ки об набуроя. Ана шлангоша бинед чӣ хеле қад мешавад, дидед? Айҷо об меоя, обо мешукан, обо ҷоҳуя ҳамаш одноразовия ба хелам як сезон истифода мебаранд, иёра мепартоянд. Ҳам хеле хулосаи гап ки нигоҳ кунед, ин поён то ҳам болора пеш биёрам, бисёр хушрӯтар боло маълум мешавад. Ҳам як ҷигори намедонам 10 гектара ё 20 гектара гектарша намедонам. Хулосаи гап ки ҳам хеле об метиҳанд. Экосистема дар инай дара ҷа дидам. Ана ай замин намедонам, ба таги замин турба омадаги ай дига ҷо ё ки замина кандагиянд, хачон чӣ кардагиянд, чӣ мегӯянд, об овардагиянд, чоҳ. Нигоҳ кунед, айҷа об меоя, об давление мешавам, хеле боло мера, ай боло тоб хӯрда ба шланга полни тақсим мешавад. Айҷа як чӣ овардам, як 3-4 та мотори комбайн ба хиёлам буд овардам. Ҳамин чишона дидам, тарзи обтиишона хостам камера кунам. Нигоҳ кунед, раи калон ҳама сабза, обиҷода вообще ягон ҷӯяки оббиёӣ хеле гап нест. Нест не надидам. Мумкин бошад дар он тараф дар ягон ҷои дига шуд. Дар ин ҷои наҷарам. Гандум гуфтум, не гандум не, ҷадам ҷигорӣ будага. Нигоҳ кунед, решошо ё ки семечка хеле ягон чизда маълумай. Ай ӯ тарафда гандум задистия, нигоҳ кунед, чанг.